салом тамошобинон, аз ин ду матои бисёрам зебо бинед яктаин паплин, ҳар ду паплин ана яктаин ва яктаи дигар ана яктаин. Бинед чӣ қадар зебо аст адамаи ман куртаи тоҷикии замона мебузонам аз ҳар душ. Ва вақте ки омода шуд, баъд ба шумо нишон медиҳам духти куртаро. Набинед чӣ қадар хушб аст. аллакай курта тайёр шуд. намехел куртаи тоҷикӣ пешаш намехел камака кушода кардам. бисёрам паплини зебо аст, паплини нигиндор. намехел тайёр шуд. ана ин изораш барои занаки калонсол аст. ин куртаро низ духтам. курта барои зани калонсол аст, тахминан 50 сола. пеши куртаро намехел борик бо мошина хеле бисифка задам. пушти курта низ самахел кушоди занона. курта бо изораш аст. паплин низ паплин бисёр паплин зебо аст.